ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток-шоуи печтоби замонро оғоз менамоем. Донишан дар дил чароғи равшан аст. Ин мисраро ба мавзӯи имрӯза унвон гузоштем. меҳмонони азиз, ҳамаи шуморо ба студияи телевизиони Симои Мустақили Якум хушомадед мегӯям. Чанде пеш 18 нафар хонандагони литсей барои хонандагони болоёқати шаҳри Хуҷанд аз шаҳри Анталияи давлати Туркия баргаштанд. Хонандагон аз фанҳои гуногун дониши худро санҷида комёбиҳои назаррасро ба даст оварданд. Инак имрӯз ба барнома ғолибони Олимпиадаи байналмилалии роҳбарият, устодон ва волидайни толибилмон даъват шуданд ва мо аз муваффақияти онҳо аз суҳбат бо худи хонандагон бархурдор хоҳем шуд. Инак муаллима, ман пеш аз ҳама мехостам бо шумо суҳбат оғоз шавад. Чӣ хел шуд ки хонандагони шумо якне 18 нафар ба Олимпиадаи байналмилалии дониш роҳ ёфтанд? хушбахтона ин бори аввал нест ки дар муассисаи мо тамоми муҳассилини литсей дар олимпиадаҳои байналмилалӣ иштирок карда бошанд. соли ҷорӣ бо воситаи фосилавӣ 156 нафар хонандаҳо дар олимпиадаҳои байналмилалӣ ҷойҳои намоёнро ишғол карданд ва соҳиби 156 медал гардиданд. ва инам хурсандиовар аст ки 20 нафар хонандаҳо сафарбар карда шуда буданд ба кишвари Туркия, шаҳри Анталия. баъд 18 нафар хонандаҳо ғолиб омаданд ва бо 20 медал ба Тоҷикистон хушбахтона баргаштанд. ин пеш аз ҳама ташаккури зиёд ба волидайн, ба тарбияи волидайн, раҳнамоӣ кардан ба ҳамин муассисаҳои беҳтарин ва ба омӯзгороне ки дар муассисаи мазкур омӯзиш метиҳанд, дарс мегӯянд ба худи хонандаҳо. дар ҳамин сафар бештар худи шумоёнро, яъне гурӯҳро, хонандагонро ки бештар дастгирӣ кард? пеш аз ҳама худи гурӯҳро дастгирӣ карданд. ин боз мегӯям падару модарон ҳастанд, худи муассиса ҳастанд. вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати шаҳри Хуҷанд, маориф, тамоми онҳо дастгирӣ карданд ва беш аз ҳама худи хонандаҳо кӯшишро ғайрат карданд, талош карданд, хостанд ва омӯзгорони мо хеле ҷидду ҷаҳд карданд, хеле зиёд ташвиш кашиданд ва ҳамин хонандаҳоро омода карданд. ин аз як тараф набуд, дастгирӣ ҳамаҷонибе буд ки ба хонандагон муяссар шуд, яъне дар ҳамдастӣ ғолибият ба даст омад. бале. бисёр хуб, саломат бошед. акнун ман бисёр мехостам бо худи ҳамин толибилмон суҳбат идома ёбад. хуб, марҳамат, биёед аз шумо сар мекунем. инҷо баландгӯяк ҳаст, аз муваффақияти худ ба мо нақл кунед. ман аз фариш алгебра иштирок намудам ва соҳиби 100 балл, яъне ҷои якум гаштам. ман хеле хурсанд ҳастам ки дар ин олимпиада иштирок кардам. ин олимпиада ин қадар ҳам душвор набуд, вале ман бо иштирок дар ин олимпиада фикрони худро дигар намудам, ҷиҳати дарса ва як ҷаҳонбиниамро васеъ кардам. алҳол шумо хонандаи синфи 10 ҳастед? ва ва то он ҷое ки ман огаҳӣ дорам, шумо синфи 9-ро ҳам бо аттестати аъло хатм кардед. хуб, аз ин пеш дар чӣ хел кадом олимпиадаҳо шумо иштирок карда будед ё дар кадом озмунҳо? ё ин бори аввал аст? аз ин пеш ман дар олимпиадаҳои шаҳрӣ, дар олимпиадаҳои вилоятӣ, дар олимпиадаҳои ҷумҳурӣ иштирок карда будам. боз аз синфи 7 сар карда то ҳамин чоға дар бисёр олимпиадаҳои байналмилалӣ иштирок кардам. оянда кадом касбро шумо интихоб карданед? ман мехоҳам ки оянда программист шавам. барномасоз. бисёр хуб, саломат бошед ва ин муваффақиятро бори дигар ба шумо муборакбод мегӯем ва ман боварӣ дорам ки ин дастоварди навбатии шумо ҳанӯз охирон нест, ин оғози кор аст ва минбаъд боз комёбиҳои калонтарину беҳтарин шуморо дар пеш интизор аст. ва инҷо падари шумо низ дар барнома иштирок мекунанд. сирри тарбияи худро гӯед. аввалан ман ба устозони ҳамин фарзандам раҳмат, миннатдорӣ худамро изҳор мекунам. якин кӯшишу ғайратиаш худаш бисёр аст, мехонад, ҳаракат мекунад аз хурдсолиш намунавӣ бача. яъне шумо кӯшишу ғайрати фарзанди худро дида истода ӯро барои дастгирӣ ҳамешагӣ омода ҳастед, тайёр ҳастед ки дастгирӣ кунед ва интихоби ӯро ҷонибдорӣ мекунед дар мавриди интихоби касб.
ташаккур, саломат бошед. Хуб, инҷо ягона духтараке ки дар ана ҳамин олимпиадаи байналмилалӣ иштирок карданд ва аз иштирок дар ҳамон олимпиада ба мо нақл кунед, чӣ хел роҳ ёфтед шумо? иштирок дар олимпиада душвор набуд. мо ҳаракат кардем ки якҷоя ҳама мо ҷойҳои намоён гирем. ман аз фанни англисӣ ҷои сеюмро ишғол кардам. боз ман маликаи олимпиада шудам. бо забони англисӣ ман шеър менависам. ҳамон шеърҳоро қироат кардед? бале. ҳамин олимпиада ба шахсан худи шумо чӣ дод? бо одамои нав шинос шудем, ба дигар давлат рафтем. ба мо шанс додан ки дигар давлатҳоро рафта бинем. яъне ин имконият хеле хуб буд. бале. фурсати қулай буд ва шумо хоҳари ҳамин хуб духтарак ҳастед. аҳророва ясмина хоҳари ман аст. бо кӯшишу ғайраташ, бо дастгирии муаллимаҳо, бо дастгирии муаллима директорошон, бо ҳамиҳо ба шаҳри Анталия рафта аз забони англисӣ ҷои сеюмро ишғол кард. ва дар оила шумо чӣ хел ҳамин муваффақияти хуб хоҳари худро қабул кардед? ин барои шумо як навоварӣ буд, ғайриоддӣ буд, ғайри чашмдош буд ё ин ки интизорӣ доштед интизорӣ доштем ки боварӣ доштед? бале, боварӣ доштем ки ҷой мегирад, вале не ин ки ҷои сеюм. боз ҳам кӯшиш мекунад, ғайрат мекунад ки дафъаи баъд ҷои дуюм ё ҷои аввалро ишғол намояд. аксарият мегӯянд ки амин бахусус дар мавриди ҳамин духтаракон вақте алохон аст мегӯяд ки тамоми кӯшишу ғайрати худро ба ҳамин илму донишомӯзӣ хуб сарф мекунаду ба корҳои хона камтар дар корҳои хона фориғболӣ мекунад. шумо розӣ ҳастед? Не, розӣ нестам, барои он ки хоҳари ман дар хона ҳам хелеам намунавӣ фаъол ҳаст бо корҳои хона ҳам. вақти холигӣ дорад, баъд шеърҳои аз забони англисӣ шеър менависад. дигар вақто дарсшо мекунаду бо корҳои хона ба амаям ёрдам метиҳад. яъне духтараки алохон дар ҳаёт ҳам алохон аст. Бале. бисёр хуб, ташаккур, саломат бошед ва як қарсак барои ҳамин ягона духтараке ки воқеан ҳам бо сари баланд баргаштанд ва ин бисёр хуш аст ки имрӯз мо аз хуб муваффақияти ҳамин наврасон сухан карда истодаем. хуб, марҳамат, фарзанди шумо ҳам дар ҳамин олимпиада иштирок карданд, дуруст? ба чӣ хотир ӯро дастгирӣ кардед? ба мо маълум гашт ки воқеан ҳам ин сафар бо ташаббус ва бо роҳандозӣ, бо дастгирии пеш аз ҳама мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд, маорифи шаҳри Хуҷанд ва беш аз пеш худи волидайн кӯшиш карданд ва дастгирии молиявӣ ҳам ман боварӣ дорам ки аз ҷониби волидайн буд. ба чӣ хотир дастгирӣ кардед? молими азиз, ҳамаи ҳамин дастовардҳое ки имрӯз фарзандони мо ба даст оварданд сарчашма мегирад аз сулҳу амонии кишвари мо. пайваста бо ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти кишвари мо муҳтарам Эмомали Раҳмон, ки солҳои 2020 ва 2040ро, яъне ки 20 солаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ ва рушд додани тафаккури ҷавонон оиди техника. бинобар ҳамин ҳар як хонанда бояд ташаббус кунад, ҳар як хонанда бояд дар пеши худ иқдом гирад ва ҳар як падару модар дониши фарзанди худро сайқал диҳад. албатта аз ин сарчашма мегирад аз устодони меҳрубони инҳо, барои чӣ ки пӯшида нест, инҳо аз саҳар то қариби шом дар назди устоданд. барои мо миннатдории худамро шахсан ба муассиса ва муаллимаи азиз миннатдорӣ мекунам. ҳар як дастоварде ки фарзанд мебарад барои волидайни ифтихор аст. волидайн аз фарзандони худ танҳо дастовар, хубӣ, не як чӣ хел фаҳмонам, як кори хуб умедвор аст. барои ҳамоқа мо дар оянда бо кӯшиш мекунем, дар оянда ҳаракат мекунем ки дар дигар олимпиадаҳои байналмилалӣ иштирок варзанд, ҷойҳои намоёнро ишғол кунанд ва бо ҳамон шиёре ки Тоҷикистон ба пеш зиндагӣ кунанд. саломат бошед. ташаккур. имдод ҷон, шумо бори аввал дар олимпиадаи сатҳи байналмилалӣ иштирок кардед? Не, ман аз ин пеш соли гузашта дар 3 олимпиадаи байналмилалӣ иштирок намуда, аз ҳамааш ҷои сеюмро ишғол намудам. ва он олимпиада чӣ хеле ки муаллима гуфтанд ин тариқи онлайнӣ буданд ба фикрам?
бори аввал дар сафар шумо хуб берун аз кишвар баромадед ва дар дохили кишвар ҳам дар дигар олимпиадаҳои масалан шаҳриву вилоятиву ҷумҳуриявӣ иштирок карда будед ва аз кадом фан? як бор аз фанни алгебра дар олимпиадаи шаҳрӣ иштирок намудам. ва ҳамин иштирок дар чунин олимпиадаҳо дар чунин донишсанҷӣ гӯем ҳам хато намекунем чи дар дохили кишвар чи берун аз он шахсан барои шумо чӣ медиҳад? ман дониши худамро месанҷидам. дастоварди шумо аз он олимпиадаи навбатие ки шумо иштирок кардед яъне дар шаҳри Анталия Туркия дастоварди шумо кадом аст? ҷои сеюм аз фанни англисӣ. бисёр хуб. оянда кӣ шудан мехоҳед? сохтмончӣ. бисёр хуб, саломат бошед ва мо дар ин интихоби шумо ба шумо муваффақият мехоҳем. саломат бошед. аз мушкилоту муваффақияти худ ёдрас шавед. чӣ мушкилиҳо дошт ҳамин олимпиада? ин олимпиада ягон хеле мушкилӣ надошт. саволҳои синфҳои ҳафӣ буд ва камтар оид ба география ҳам буд саволош. ба забони англисӣ сурат гирифт рафти олимпиада? суҳбат, саволу ҷавоб. Саволу ҷавоб англисӣ, ман аз фанни англисӣ иштирок карда будам ва мистер олимпиада иштирок карда ғолиб баромадаги будам. то иштирок дар ҳамин олимпиада ҳамин устодон шуморо чӣ хел омода карданд барои иштирок дар ҳамин олимпиада? кадоме аз шумо андешаи худро мегӯяд, фикри худро? марҳамат. чӣ хел омода шудед? ман медонам ки дар ҷои холӣ яку якбора касе ба ҳамин сатҳи байналмилалӣ намебарояд. албатта барои ин як омодагии пухта буро, яъне ҳама ҷониба тайёрӣ дидан лозим аст. дарсҳо камтар тайёрӣ медидем, бо муаллим шишта тайёрӣ медидем, саволҳоиша тайёр мекардем. саломат бошед. акнун ҳамин интихоби иштирокчиён дар ҳамин олимпиада аз рӯи кадом меъёр сурат гирифт? интихоби иштирокчиён асосан муаллими ман омӯзгори фанни тарбияи ҷисмонӣ ҳамчун бо роҳбарияти муаллима сафарбар шудем. аз намуди бозии варзиши волейбол мо тавонистем ҷои аввал шудем. баъд аз бозии футбол мо тавонистем ҷои дуюм ишғол кунем. хуб, аз тарбияи ҷисмонӣ инҷо устод гуфтан, муаллим гуфтан аллакай ва мо воқеан ҳам аллакай фаҳмидем ки пеш аз ҳама ба чусту чолокӣ, ба кӯшишу ғайрату ҳамин хуб омодагии ҷисмонии ҳамин бачаҳо шумо нигоҳ кардед. аз дигар фанҳо чӣ маълума? аз рӯи кадом меъёр интихоб кардиданд? ино ҳама каса ҳамошон чӣ хеле ки гуфтам соли гузашта 156 нафар ҷойҳои намоёнро ишғол карда буданд. ҳамзамон ҳамин хонандаҳо бо воситаи фосилавӣ аз даври ниҳоӣ ба даври финалӣ роҳат гирифта буданд ва он касоне ки роҳат гирифтанд сафарбар карда шуданд. он касоне ки роҳат нагирифтанд дафъаи оянда чӣ мекунанд? иштирок хоҳанд кард ва ино дар худи муассиса мо чӣ дорем? ҷонишин оид ба олимпиада дорем ва яке аз тамоми хонандаҳоро чӣ мекунанд? тайёр мекунанд, омодагӣ мебинанд ва аввал байни худошон аз синфҳо, синф ба синф олимпиада мегузаронанд. баъд байни муассисавӣ мешавад мактаб ва инҳо ғолиб омадагиҳошон ба ана ҳамон худи ҷонишини олимпиада дохил мекунанд ба гурӯҳи олимпиадистои худи муассиса ва инҳо алоҳида инҳоро омодагӣ мебинонанд. ана ҳамин марҳилаҳо чанд муддат идома меёбад? маслан ҳамин марҳилаи омодагӣ то чанд муддат идома меёбад? агар хато накунем қариб 1 сол давом меёбад. ино барои олимпиада иштирок кардан, рафта ҷой гирифтан бисёр барои худ таҳкурсӣ мекунанд ва барои дохил шудан ба донишгоҳҳои байналмилалӣ аллакай ки омода мешаванд ва ҳозир мо агар чӣ кунем, нигоҳ кунем, агар ҳамин 3 соли охире ки ман дида истодаам 7-8 нафар аз байни 50 нафар хонандаҳо ба ҳамин кишвари Тоҷикистон ба донишгоҳҳо дохил мешаванд, аксарият 40 нафар зиёд ба тамоми донишгоҳҳои хориҷа мераванд ва ино бевосита метавонанд бо забони англисӣ гап мезананд. мумкин ки ҳозир камтар душворӣ кашида истоданд бо забони тоҷикӣ, лекин забони англисӣ ки ягон хел мушкилӣ надоранд. маслан фанҳоро ҳам ба забони англисӣ ба фикраман меомӯзанд? муассисаи мо аз синфи 5 забони англис забони тоҷикӣ, лекин тамоми фанҳои дақиқа ино забони англисӣ мехонанд. ана ҳамон химия бошад, физика бошад, математика, алгебра, ҳамаи фанҳои дақиқ бо забони англисӣ мегузаранд. фаҳмо. акнун муаллима, шумо бевосита ҳамин хонандагонро, яъне шогирдонатонро дар ин сафар роҳбаладӣ мекардед, хоб устод ҳастед. акнун шумо боварӣ доштед ки шогирдони шумо
хуб дар ин донишсанҷии сатҳи баланд 1 медали тилло 1 нуқра 5 биринҷӣ 11 медали дастави нуқраро соҳиб мешаванд ва 2 ҷом инҷо гуфтанд дар маҷмӯъ 18 20 хуб 20 ҷоиза боварӣ доштед? бале рафти олимпиада бисёр ҳаяҷоновар буд. хонандагони мо тайёрӣ дида буданд ва инҳо метавонистанд ки боз ҳам ба дастоварди бисёр баландтар ҳам ноил гарданд. сабабе ки баъзеҳошон аз забон дигар забонро интихоб карданд, масалан Аслан аз фанни математика иштирок карданд, аз сабабе ки бо забони русӣ интихоб карданд камтар фарқ мекард ҷиҳати ҳалли масъалаҳош. аз ҳамон камтар мушкилот шуд ки он кас сазовори ҷо шуда натавонистанд. баъдан дигар хонандаҳо кӯшишу ғайрат карданд ки масалан Усмонов Алиҷон аз фанни математика аз бисёр тайёрӣ дида буданд. онҳо аз солҳои пешинае ки дар ин олимпиада истифода бурда шуданд, истифода бурда ҳал мекарданд дар мактаб. аз ҳамин чизҳо шуд ки инҳо например ҷои якумро ишғол карданд. Алиҷон Ясмина Аҳророва аз фанни забони англисӣ ҷои сеюмро ишғол карданд. Имдод Амир Султонов баъд Сафар сазовори ҷои дуюм шуд аз фанни забони англисӣ. Насратшоев Аслан аз фанни забони англисӣ ҷои сеюмро сазовор гардид. Маъруфов Аҳмад бошад аз фанни математика сазовори ҷои сеюм гашт. ҳамашон кӯшиш карданд. мо низ ин олимпиада на танҳо аз фанҳои дақиқ, балки онҳо дар фестивали дӯстӣ баргузор гардид ки дар он ҷо маҳорати худро нишон доданд. Аҳророва Ясмина он кас бо забони англисӣ сухан ронданд, бо забони англисӣ шеър хонданд. онҷа онҳо бояд як ҳунаре нишон медоданд ки ин сабаб шуд ки он кас маликаи ин олимпиада гаштанд. шеър хонданд, бале, ба забони англисӣ. Ясмина на танҳо забони англисӣ балки дигар забонҳо низ медонанд. Шукрулло дар озмуни шоҳзодаи олимпиада иштирок намуданд. он кас низ дар бораи модар шеър хонданд ва сазовори ҷои аввал гаштанд. бисёр хуб. аз чанд давлати рӯи олам дар ин фестивал олимпиада хонандагон иштирок карданд? 27 давлати ҷаҳон иштирок 27 давлати ҷаҳон ва байни 27 давлат бале 400 нафар хонандагон иштирок намуданд. бисёр даже ва инҳо сазовори ҷойҳои намоён гаштанд. мо хеле шод ҳастем. бисёр хуб. омодагии масалан дигар ҳамин ҳамсолони шумо дар ҳамин олимпиада чӣ хел буд? омодагии онҳоро шумо чӣ хел хуб дарёфтед? дигар хонандагон низ сатҳи донишашон хуб буд ва хонандагони мо низ камӣ надоштанд. онҳо низ нағз баромад карда сазовори ҷойҳои намоён гаштанд ва ин олимпиада як ҳолате буд ки онҳо дониши худро бо дониши хонандагоне ки аз дигар давлатҳо ҳастанд муқоиса намуда ба худ як фикру ақидае гирифтанд ки инҳо бояд бо бисёртар бо нақстар тайёрӣ бинанд барои бо беҳтар шудан барои сатҳи байналмилалӣ. дар солҳои оянда ман боварӣ дорам ки мо иштирок намуда боз ҳам сазовори ҷойҳои намоён мегардем бисёртар. дар он ҷо хонандагоне буданд ки на танҳо бори як маротиба балки чандин маротиба иштирок мекарданд дар ин олимпиада. мо бошад якумин маротиба иштирок карда ба ин дастовардҳо ноил гаштем. ин як дастоварди хуб аст барои мо. шавқу завқи худи хонандагонро ҳам мушоҳида мекардед? онҳо аз кишвар берун баромаданд, як муҳити хурсандӣ мекарданд. вақте ки байрақи Тоҷикистонро баланд мебардоштанд ҳамашон хеле шод буданд. бисёр хуб. саломат бошед муаллима. анамин иштирок дар чунин олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ пеш аз ҳама чӣ афзалият дорад барои ин хонандагон чӣ медиҳад? аввал барои дохил шудан ба донишгоҳҳои байналмилалӣ ино омода мешаванд ва дуюминаш ин ки аз бисёр кишварҳои давлати дунё дидан мекунанд, ҷаҳонбинии худро, яъне ҷаҳони маънавии худро ғанӣ мегардонанд ва аз ҳама хубияш ҳамин аст ки ҳар якти ин хонандаҳое ки рафта дар олимпиада иштирок кардосиянд, ҳар якти ино бо чанд нафар хонандаҳоро омода мекунанд. сину солашон аз худашон хурд аст. гурӯҳи олимпиада дорем. касе киро метавонад омода мекунад, ино фоидаҳошон яъне манфиатошон бисёр ба дигар хонандаҳо
میرسد. بسیار خوب، سلامت باشید. اکنون خوب مرحمت، من بسیار میخواستم فرزند شما هم رفتن و در همین المپیاد اشتراک کردن، همین کس پسر شما هم به فکرم. بسیار خوب. به چه خاطر همین سفری او را دستگیری کردید شما؟ این چی به خاطر مثلا همین دستگیری یا اینکه بلند برداشتن سویه یا سطح دانشی و یا باز یگان عامل دیگری هست اینجا؟ اکنون پسرم هم تلفن کرد که داده من المپیاد میرم. گفت من گفتم که خب بورید باشد راه مالش پسرم بیمال گفتم خیلی بچه رفته و همینجا شد جوان بینیش وسیع میشد با آینده با تیارشون نقصدار میبیند خیلی نگرفته باشد دیگرش هم با آینده حرکت میکنه با جوی اول گرفته میبود بچه. اکنون بعدی بازگشت از همین سفر در فرزند خود یکون دیگرگونی رو شما احساس کردید؟ مثلا تو همین رفتن به همین دولت چه خیل بود و بعدی برگشتن چه خیل شد؟ با آمده بوجه حرکتش دیگه خیلی شده بوجه حرکت امریکا کنان فتوس همین خیلی شدوشته برفتوس. یعنی واقعا هم همین گونه خب چه المپیاد ها مثلا همین گونه فستیوال اینجا گفتند برای خواننده یک چی گویم یک موتیواسیون برای روسیه شده میتواند انگیزه میگویند شده میتواند واقعا او را به راست برای نگاه کردن خب سفربر میکند وادار مینماید. درست. باز بیشتر با کدام همین خب فن ها ذوق فرزند خود را احساس میکنید؟ و من بسیار یک چیز را معین کردم میخواستم از خود شمایان والدین های محترم. متماتیکو پسرم زور بود من همون چیزی شد که متماتیک نرفته انگلیسی گذاشتم مونده است خودم واسه من حیران شدم. نگاه کنید اکنون همین بسیار یک چیزی عجیب من از شمایان فهمیدن میخواستم که با همین فرزندان خود من حالا صنف چند است؟ صنف 7 است. از اون شما صنف 9 تو همین فرصت دوام 7 سال 9 سال یا دوام 10 سال با فرزند خود شما نشسته مثلا برای درس آموزی و اجرا نمودن وظیفه خانگی و یا کمک میکردید با وی درس تیار میکردید در خانه؟ هم بکنیم هم وقت درس تمام میکنیم حوض اینجا خوابگاه زندگی میکند اونجا پاد کنترل معلومه بشه معلومه خودشون هم باشون آموزگاران نظارت کردن بیستن اونجا در شما چی؟ معلومه سلامت باشید. میکروفون. فرزندی من هم اساسا خوابگاه میایستد و قطعی آموزگاراش بتون وای میکند درسش تیار میکند. از صنف 7 ایشون در خانه در یک هفته یک مرتبه میرود. همون وقتی که یک هفته یک مرتبه به خانه می آید خب وظیفه خانگی وای رو مثلا روزنامه وای رو تفتیش میکنه. من بسیار میخواستم فهمم عادتا بسیار مادران با فرزند خود مشغول میشوند پدرها سرکار در یافتی مثلا برای روزی همین فرزندان کار میکنن مهنت میکنن. من بسیار میخواستم که سهم پدر سهم شمایان در همین خب تربیه و دانش آموزی علم آموزی فرزندتون چه خیلی است؟ من بسیارتر روزنامه‌اش میبینم هر هفته. میبینم فقط با اوهای آلو. دیگر چی گفتن نمیتونم. سلامت باشید. شما چی؟ شخصا من خودم سر و کار میگیرم برای تربیتش و برای خواندنش. برای چی مادر هم حسی بلند دارد با مادر مهربانتر است نسبت پدر. برای اینکه پوشنده بسیار سخت میگیرم. سخت میگیرم که نقص خوان انا شما باید آینده به روی وطن ملت خدمتگار باشید. شما دیگر در دست شما است آینده تاجیکستان. برای اینکه بسیار سختگیری از طرف خود من است. خود شما هم زمانی مکتب خوانی در چنین المپیادا اشتراک میکردید؟ خودتون برای فرزندتون نمونه شده ایستادید؟ خیلی من امروز میدونم که وقت نمونه در گذشته وقتی که یک چیز به یاد بیارید هر یک طفل هر یک کودک شخصا پسر و پدر خود چی گویم تقلید میکنه. بله یعنی که ایدئالی همون پدر خودش است. بله. وقتی که پدر سخنهای قبیح گوید کارهای قبیح کند در نزد فرزند بعد همون کارهای گنده در فرزند این کاری معمولی میشه. یعنی که کار خوب است که پدری من کرد. برای اینکه من در نزد فرزندانم گپی بیجا نمیگویم. رفتارهای ناجور ندارم. تمام یک مناقشه در هر یک زندگی هست در یک است با همسر تمام در نزد فرزندها این چیز رو معین نمیکنیم. برای فرزند برای گپی خوش رفتار شدن زندگی خوب کردن در کار.
و شخصا خود شما هم در خوردی در دوره‌های مکتب خونی در المپیاد اشتراک میکردی؟ بله دوره‌ای که ما اشتراک میکردیم اون زمان دیگر بود. امروز علاقه سطح البته ما هم اشتراک میکردم در المپیاد بسیار جاها گرفتگی. و در همین موضوع با فرزند خود صحبت میکنید؟ از شما میپرسه؟ البته. тамошобинони азиз, як лаҳзаи реклама фаро расид, баъд дигар шабака пайваст нашавед, бо мо бимонед. донишан дар дил чароғи равшан аст. чунин аст мавзӯи имрӯзаи токшоуи печтоби замон ва меҳмонони имрӯзаи мо дар студия он наврасоне ки чанде пеш аз шаҳри анталияи давлати туркия бо бисёр як комёбиҳои баланду назаррас баргаштанд. волидайни онҳо, устодони онҳо иштирок мекунанд. инак мо суҳбатро идома медиҳем. иштирок ва комёбии шогирдони шумо дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ, хуб мо фаҳмидем ки ин бори аввал нест. албатта тариқи онлайнӣ вобаста аз шароите ки имрӯз ба миён омадааст ва ба касе пӯшида нест ҷараён мегирифт, онҳо иштирок мекарданд ва бори аввал онҳо шояд бевосита аз кишвар берун баромаданд ва дар ин олимпиада иштирок карданд ва ин муваффақияти навбатии ана ҳамин толибилмони литсеи шумоён аст. акун дар оянда ман бисёр фаҳмидан мехостам ки шумоён чӣ хел нақшаҳо доред? нақшаҳои минбаъдаи мо муаллима 17 нафар хонандагони литсей аз даври ниҳоии олимпиадаи физика дар кишвари амрико шаҳри техас роҳат гирифтанд ва бояд моҳи январ ино сафарбар карда шаванд. лекин дар умум мо кӯшиш карда истодаем ва омодагӣ дида истодаем ки зиёда аз 17 олимпиадаҳое ки сатҳи ҷаҳонӣ ҳастанд бояд иштирок кунем ва иштирок хоҳем кард. барои ин тамоми хонандаҳоро дар алоҳидагӣ ҳам дар гурӯҳӣ омодагӣ дида истоданд. ино омӯзгорро тайёрӣ дида истоданд ки албатта ки ино аз инҷа меранд бояд бо як дастовард баргарданд. ва ғайри ин олимпиада чӣ хеле ки ба ҳама маълум аст, олимпиадае ки ин фурӯғи маърифат, фурӯғи супҳи доноӣ, ай хонандаҳо дар ин ҷо нестанд. соли гузашта як омӯзгор мо ҷои аввалро ишғол карда буданд. хушбахтона имсол 5 нафар бояд иштирок кунанд дар даври ҷумҳуриявӣ. 2 нафар аз фурӯғи супҳи доноӣ китоб аст ва 3 нафар аз илм фурӯғи маърифат. баъд худи хонандаҳо низ бисёр ҳаракат карда истоданд ва умед дорам ки ҳар яки ино меранд ҷой мегиранд. чӣ хеле ки ба ҳама маълум аст, ин ҳама аз бояд тамоми хонандаҳо, тамоми анамин тоҷикистониён шукргузор аз анамин давлати осоишта, сулҳу субот, як ино бояд ҳис кунанд ки ино дар даврони беҳтарин зиндагӣ карда истодаанд. ино хушбахт ҳастанд ва бояд ҷиддӣ тайёрӣ бинанд. ва воқеан ҳам бояд дарк кунанд ки имрӯз вазифаи инҳо танҳо хондан ва танҳо хондан аст. ва агар масалан фарзанди шумоён хоҳиши дар ҳамин минбаъда олимпиадаҳои боз сатҳи байналмилалӣ пайдо кунанд, омода бошанд, шумо тайёр ҳастед ки онҳоро дастгирӣ кунед агар зарурат пеш ояд аз ҷиҳати молиявӣ? ҳама фикр мекунам ки албатта бо як овоз ва дар ҷое хонда будам ки беҳтарин сармоягузори ин барои донишомӯзии фарзанд аст ки оянда воқеан ҳам як самараву ҳосили хубро ба бор оварданаш мумкин аст. албатта ва дар фарҷоми барнома агар ба хотири хуб мукаммал намудани илму дониш, ба хотири пешрафти ана ҳамин хонандагон ягон пешниҳоди дигаре боз дошта бошед, марҳамат шуморо мешунавем боз чӣ бояд кард ба хотири пурратар намудани ҳамин сатҳи донишомӯзӣ онҳо, ба хотири он ки воқеан ҳам бештар боз дар чунин олимпиадаҳои хуб чӣ дохили кишвар, чӣ берун аз он иштирок кунанд, воқеан ҳам ному шарафи тоҷикистонро боло бардоранд. чӣ хел пешниҳодҳо доред? марҳамат. бояд тамоми қувваашонро ҷамъ карда барои оянда, барои ҳамин заҳматҳои падару модарашон, барои боз ҳам баланд бардоштани анамин парчами тоҷикистон, давлати азизамон кӯшиш ба харҷ диҳанд, хонанд, бозхонанд.
саломат бошед, ташаккур. Кӯшишу ғайрати худи ҳамин толибилмонро ҳам воқеан эҳсос карда истодаед ки онҳо низ ба қавли як хунашон ҷӯш мезанад. Воқеан ҳам толибилм ҳастанд, талаби дониш доранд, хондан мехоҳанд. хуб марҳамат, эҳсос мекунед ҳамчун як нафар устодашон? бале, як маротиба ки онҳо дар чунин олимпиадаи байналмилалӣ рафта иштирок намуданд, фикр мекунам ки маротибаи дуюм низ онҳо мехоҳанд ки дар чунин олимпиадаҳо иштирок намуда боз ҳам ба ҷойҳои баландтар сазовор гарданд. саломат бошед, ташаккур. агар пешниҳод бошад маълим марҳамат кардем. аз рафти олимпиада ба ҳамин шогирдон маълум аст, мо худмо ҳаминҷо иштирок кардем. мо олимпиада рафта омадем, хушу хурсанду бо сари баланд омадем. аз ишун достам ки бо аз сухани талабо ки маълум соли гузашта мо қавитар тайёрӣ мегирем, рафта ҷоизаи айн баландро интизор мекунем. бале, албатта. боз як чизи дигарро қайд мекунем ки вақте мо саҳрӣ омадем, бо иҷрои ҳокимияти давлати шаҳри Хуҷанд моро қабул карда, муовини раиси шаҳри Хуҷанд қабул карда чӣ кардам, бо тантана, бо карнаи сурнаи пешвоз карда гирифтанд мо. миннатдории худро баён мекунем ва миннатдории худро ба ҳамаи волидайн ва ҳамчун ба директори муассисаи худмо, яъне миннатдориро баён мекунем. раҳмат. вақти омадан бисёри нафаро гуфтанд ки барои чӣ муаллим мо нарафтем. мутаассифона гуфтанд ки барои чӣ мо нарафтем. аз талабо шунидем инро ки яъне бояд ҳар як бача бурод, яъне санҷад ки яъне сатҳи донишаш чӣ хел бошад. аз сатҳи илми Усмонов Алиҷон мо шоҳид шудем ки аз 100, яъне 100 хол гирифт. тамоми кишварҳое ки ба олимпиада иштирок карданд ва 30 даста буд ва зиёда аз 4000 хонандагон ба ҳайрат омаданд ки яъне талабӣ будааст ки яъне аз 100 хол гирифт. мо хеле хурсанд шудем. раҳмат ба ҳамин хел шогирде ки ҳам обрӯйбардори давлату падару модару ва устод мебошад. саломат бошед. раҳмат. аллакай онҳо пеши худ як мақсад гузоштанд ва ба ҳамин мақсади худ барои расидан воқеан ҳам кӯшиш мекунанд ва албатта шумоён боз устодон роҳбаладӣ мекунед ва инҷо як қатор диплому, боз ҷому, дигар медалу дастовардҳои худи ҳамин хонандагон аз ҳамин сафари навбатӣ аз донишсанҷӣ ба даст оварданд. дар барномаи мо ба намоиш гузошта шудааст ва ман боварӣ дорам ки албатта ҳамаи ҳамин дастовардҳо, ҳамин комёбиҳо хуб дар ин ҷо намемонад, албатта ба пеш меравед ва ин комёбии навбатии шумоён аст ва дар пеш боз муваффақиятҳои бузурги хуб дурахшон шуморо интизор аст. албатта ҳамзамон ҳамин хонандаи муҳассилини литсеи шаҳри Хуҷанд, яъне аз они мо Усмонов Алиҷон бо баробари аз фанни математика ҷои аввал гирифтан. боз баъди хатми муассиса роҳхат гирифт барои донишгоҳи Анталияи кишвари Туркия. офарин, офарин. ин хуб аст ки шумо дониши худро боз дар дигар кишварҳо мукаммал мекунед, вале ман албатта аз шумо боварӣ дорам, умедвор ҳастем ки баъди хуб гирифтани диплом, баъди хатми донишгоҳ албатта ҳамчун мутахассис боз ба кишвар бармегардед ва ба халқу ватан хидмат мекунед. хуб ваъда медиҳед? саломат бошед. ташаккур. натиҷаҳое ки ин хонандагон берун аз ҷумҳурӣ ба даст оварданд муаррификунандаи донишу лаёқати наврасони тоҷик аст. инҳо ифтихори на танҳо мактабу омӯзгорону волидайн, балки фахри шаҳру вилоят дар маҷмӯи Тоҷикистони азиз мебошанд. барои хониши дар пеш истода ба ҳамаи устодон ва ҳам шогирдон мо пеш аз ҳама муваффақият мехоҳем. аз шумоён ман тавре аз оғози барнома гуфта истодам, боз комёбиҳои нав ба навро мо интизор ҳастем. дар ин барнома барои иштирокатон аз шумоён арзи сипос. то барномаи дигар дар паноҳи худо бошед. хайр.